ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хубии шумо орзуи ҳамешагии ман аст. дар ҷабоша блоги имрӯзамона аз рӯдон баромадан сар мекунем. дӯстони азиз, нини ки мо рӯзи 25 таваллуд шуд, дӯстони азиз 26 мора ҷавоб доданд. баъдан ҳама каса пешвозгирӣ омадан. нини ка шавҳарам омадан, дута духтарам, очам духтарам, баъдан зани ҳеварам, қати ҳеварам омадаги буд. анаи додари кенҷаки май, ниник дар дасти шавҳар май. дӯстони азиз, холоса ҳама каса ҳамихел омадан. ниника пешвоз гирифтан, мо ниника гирифтем. акка насиби иншоалло синиф хона меравем. духтаро камтарак дар бораи сумка барои рӯдон тайёр карда будем. дар бораи ҳамун гап мезанам. сумкае ки ман барои рӯдон тайёр кардам, кадоми ҳамун влогка тамошо кардагие дидагиян чӣ гирифтам аз сумкада барои худ. ман барои ниника ҳамун чизое ки ман бурдум мада ҳамаш дар кор шуд, ҳамаша истифода бурдум. беғарз а як дамашни бигем латагӣ, баъдан пилонка мада дар кор нашид. наски ҳаво ки гарм буд ман напӯшидам тамоман. ҳамин шлопҳои резинӣ дар кор шуд, баёш латагиёш дар кор нашиданд. дигар остальни чизо ҳамаш мада дар кор шуданд. либосҳои барои кӯдак се пар вай гирифта будам, либосча формача бигем. баъд сета пилонка гирифта будам. пилонкаорам латачакҳои мепӯчонем ку ҳамуно вайорам дар кор шуданда. ман агар духтаро шумо ҳичиам ки набаре айхтон, айрӯдом худаш ҳама чиам метия, сарочка, халат, домашниям метиян наразид айхчон. баъдан барои кӯдакам формачаҳако метиян айхчону пилонкаҳо, латакҳои мепӯчонем ҳавай. худтон агар ҳич набаре ҳама чи айрӯдом худаш метиян. табу айхтон боша нағзай чизое ки мебарем, мақсад чизакҳои худтонам мепӯшонем барои сурат гирифтан. ягон чи бо либосҳои навак хушрӯй айрӯдом додагио бояд не беҳад кӯҳнаанда, чанд бор шуштагӣ вай барои ҳамун видеошон кӯҳна метовад. холоса гапи чизое ки ман барои рӯдон бурдум ҳамаш мада дар кор шуд духтаро. баъдан ман як 3-4 рӯз пешакӣ рӯдомда хуб рафтам. барое ки давленим баланд шуда буд, аз женский консультатсия мара направление додан ки рав хол кун, ту ба ин давлени хонада набест. ман пешаи таваллуд кардан 2 бор рафта дар вай хол рафтам дар ҳамун рӯдон. барое ки давленим баланд шуд, женский консультатсия гуфт мада давлени ту маъқул нестай, ба ин давлени ту дар хона набер, рав чи духтур дар хол рафт. баъдан ин дафъа худшо направление мара дода рав хол кун. ман агар нахостам рафтани маҷбур рӯй кардан, хай рафта хоб кардам. баъд дӯстони азиз, дар бораи рӯдон беҳтарин рӯдон буд, мада маъқул шуд. духтурои беҳтарин, муомилашон хуб буда. ман ҳамин қасоле ки дар Москва гаштам, бигем лечение карда гаштам ҳамин духтурода, ҳамин хел духтурош нағз будан. ягон ташқати ман безеб рафтор накардан, груби гап назадан, муомилаи нағз кардан. фақат бигем хушгап будан, нағз гап мезадан. қатим рӯдондам ҳамин хел духтаро беҳад духтурошон духтурои нағз, хушрӯ рафтор кардан, нағз гап задан, муомилашон хуб буда. беҳад аз духтурошон ман бисёр миннатдорам, инсонои хуб. рӯдомам рӯдоми беҳтарин буд, ҳамаш нағз гузашт. хушрӯ вай кардан, пешвоз гирифтамон, хушрӯ бигем ҷавобмон додан, омадем хона. ҳамин хел рӯдом беҳтарин рӯдом буда духтаро. ҳамин рӯдоме ки ниничаи мо таваллуд шуд бигем, дӯстони азиз, метро бабушкинскида буд, Москвада. ҳамин духтурда бигем ман тавбатома гирифта будам, лечениёма бисёр тавбатора ҳаминҷа гирифтам. ҷарроҳӣ кардагӣ будам, ҷарроҳии полип буд, ҳаминҷада кардам. бисёр тавбатора рости ҳаминҷа кардам. ҳамин духтурда бо рӯдомам ҳаминҷа духтури калон айҷа ҳам рӯдом дорам, духтуре ки барои нами тавбатам халиё. духтури созай, нағзай духтаро беҳтаринам, одамош хубам. бо ҳамин тавбатое ки ман гирифтам, дӯстони азиз, ҳамаш ба полис буд. таваллуд карданам ба полис. баъдан чи тавбате ман гирифтам дар духтуро, ҳамаш ба полис буда духтаро. духтурошон беҳтарин духтуроам. ман беҳад аён миннатдорам. ягон бор мара хафа кардагӣ нестан ё группи гап задагӣ нестан, фақат ба гапи хуб. дар ҷа боша дӯстони азиз, мо ниника аллакай хона овардем. ҳама каса намхе диромадем хонара намхе фасони хушрӯ кардем барои пешвозгирии нини. ҳама каса шиштем хонада. вай хонаи дигаре дар сархон соз кардан, шиштем хӯрокҳои тайёр кардагира ҳама каса
сарҷамона хӯрдем. Баъдан ҳама хесан аз думи кору бори зиндагӣ ба хонаву дари хачун. Мо бо хонада мондем тоқа бигем ҳами хел очам рафт айдуми кору бори зиндагӣ хадиш дударум ҳама хел бармам ҳами хел рафтан. Мо тоқа мондем бо хонада. духтаро и видеода фақат ма бигем гав задум. видеора хелостак сиёмка кардем. видеои оянда насиб иншолло мепартам ва якбара сиёмка кардагиам рӯи экрани телефон пур шуда нишон мекунад. вайда музика мемонам. баъд аз ин видео вая мепартам ягон рӯз пасаш тамошо кунед духтаро. баъд ма дигар видеои шорс мепартам духтаро. хали видеои дароз наметонам барои кӯдаки майда худум тоқаем кади духтарам хай шавҳарам ҳастан ёрдам мекунанд. то духтарам дарсош сар мешавад иншолло чили кӯдакам мебирояд. барои ҳаваи шорс мепартам духтаро. даромада тамошо кунед. ман чандта видеои шорс партов кардим дар ютуб. дар он тамошо кунед. агар поратона тамошо карда даромада бинед. видеои кӯдакчаро тез тез мепартам шорсда. видеои дарозози дигар када наметонам бакунам. баъдан духтаро ҳамон рӯзе ки пагаш ҷавоб мешидем саҳарш мехезам рӯи кӯдакчам хе пурри донача донача сирх шуда бо ҳам болои чашмош пешониёшда. ҳамон рӯзаш ма вай хӯрдагӣ будам набодчою ба тухми қати рӯғани зағир пухта овардан шаварам ҳамонро хӯрдум. баъд гуфтанд ки ҳамон чизи гармиро хӯрдӣ кӯдакда нафорӣ барои ҳаваи рушда ҳам хе чизо биромад. ба присипкам хе кадем хай даравда тоза шид. рӯзи ҷавоб додам бечора кӯдак рошсоб сирхизи кашидам ки хай не ки пудра ҳам кадем присипка ҳавай фоида карда равнақс шуда рафт. тамошобинони азиз худованд ба шуморам насиб гардонад. кадоме ки ҳамин рӯза интизорай кадоме ки ранги мо чанд сол духтур ба духтур тавобат карда гаштесай худованд ноумедтон накунад. шуморам ба орзуҳои дилтон расед. дастактон пур шава. ҳамин рӯзои хирсандиро шуморам бинед. духтаро ҳеҷ вақт дилмонда нашавед. иншолло худованд ноумед намекунад. шуморам ба ҳамин рӯзои хирсандӣ мерасед. бовар кунед морам чанд сол ҳамин рӯза интизор будем. худованд ноумедмон накард. ҳазорон бор шукронаи аллоҳи меҳрубон ки ба ҳамин рӯзо моро расонд. иншолло ки шуморам ба ҳамин рӯзо мерасед духтаро. ҳеҷ вақт дилмонда нашавед. аз худованд талаб кунед дастона худованд пур кунад ноумедтон нагардонад. гарче бошад дӯстони азиз ҳамон рӯзе ки ниник таваллуд шуд баъдан очам якта гӯспанд гирифта ҷои кор шондам хе маърака кардам бигем насиб иншолло чили кӯдак бурояд мо монам гӯспанд гирифтам хе вай мекунем мекушем бигем тақсим мекунем амиҷа ҳаёда бачаҳода. анаҳа гӯспанди бачаҷони мара қапидане. ана гӯспанди бачаи ма дудули бачаро бихила биби. шайрабонуй на гӯспанди бачата куштан майда кататина гӯспанда куштан майда кадесан як линкша гирифтем ҳаққи шумора насиб куна. хайрадон биромадан таба мерем мегирим мебарам худо бирён мекунам. гӯшбирёнда биё гӯшбирёни бачаҷони ма дудула биби бихӯрак. ана диди бачаи бачахе барисқакай барисқак та бача мемоламак.